олами набототи Тоҷикистонро манзараҳои нотакрор ва ба худ хоси табиат, набототи зиёду рангоранг ки дар иқлими гуногуни минтақаҳои кишвар мерӯянд ташкил медиҳанд. дар ҳудуди Тоҷикистон қариб 5000 нави набототи гулдор ба қайд гирифта шудааст ки қариб 1000 нави он растаниҳои обӣ, зиёда аз 1500 нави он растаниҳои замбуруғӣ, тақрибан 500 нави гулсангҳо ва 500 нави онҳо растаниҳои ушнамонанданд. ин табиати зебо ҳамеша ба нигоҳубин ва муҳаббат ниёз дошту дорад. махсусан дар замони имрӯз ки мушкилоти иқлим пеш омада, ин табиати зеборо метавон бештару бештар ҳифз кард, зеро солимии ҷомеаи мо аз табиати диёрамон вобаста аст. Тоҷикистони соҳиби истиқлоли мо дорои захираҳои бои генетикӣ, азияти растаниҳои шифобахш, зироатҳои кишоварзӣ зиёд ҳастанд. мувофиқи маълумоти академик Вавилов, Тоҷикистон яке аз минтақаҳои пайдоиши зироатҳои кишоварзӣ ба ҳисоб меравад. тахминан 400 нави растаниҳои табобатӣ ва гиёҳҳои доругӣ дар байни халқ хеле васеъ истифода бурда мешаванд. дар Тоҷикистон зиёда аз 100 нави растаниҳои ғизоӣ ва витаминдор, қариб 60 нави растаниҳои равғадӣ эфирдор мерӯянд. растаниҳои булутӣ қариб 100 навро ташкил мекунанд ва растаниҳои рангдиҳанда аз 80, растаниҳои асалдор зиёда аз 100 намуд ва растаниҳои ороишӣ аз 120 намуд зиёдтаранд. мутахассисон бар он назаранд ки дар чанд соли охир гуногунии биологӣ сабаб гардида то намунаҳои нодири гиёҳҳои ватанӣ рӯ ба нестӣ биёваранд. ҳарчанд ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади ҳифзи тухмиҳои маҳаллӣ дар назди Академияи кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон маркази махсусеро ташкил намуд ва дар он мутахассисони соҳа ҷалб гардиданд, вале ин мушкилӣ пурра ҳал нагардидааст. аслан хавфи аз байн рафтани тухмиҳои маҳаллӣ машғулияти на танҳо олимон, балки тамоми ҷомеаи кишвар бояд бошад. дар 10 солаи охир садҳо намуди тухмиҳои донагиву мевагӣ ба Тоҷикистон ворид гардиданд, ки мақсад пеш аз ҳама ба даст овардани фоида ва таъминоти аҳолӣ бо ғизо мебошад. вале мутахассисон мегӯянд, ки ин коргузорӣ сабаб гардид то намунаҳои аслии тухми маҳаллӣ аз эътибор дур монанд ва ё аз байн бираванд. вақте ки Тоҷикистон истиқлолият ба даст овард, дар он вақт тамоми ҳамин иттиҳоди давлатҳои муттаҳид хостанд ки бонки захираҳои генетики худашона ташкил диҳанд. чунки дар давраи шӯравӣ ин бонк фақат дар Россия буд, дар институти илмии тадқиқоти умумрасиягии Вавилов, Санкт-Петербург. тамоми ҳамин наву намунаҳое ки аз тамоми давлатҳо мешуд дар ҳамон ҷо ҷойгир мешуд, алахусус аз Тоҷикистон. қариби 2500 наву намунаҳои зироатҳои кишоварзии маҳаллии мо дар ҳамон ҷо ҷойгир шуда. маркази миллии ҷумҳуриявии захираҳои генетикӣ ҳамасола тариқи сафарҳои хизматӣ, тариқи экспедитсияҳо зироатҳои кишоварзие ки аз байн рафта истодаанд ё дар ҳолати нестшавӣ ҳастанд, ба хотири нигаҳдории генофонди ин зироатҳоро ҷамъоварӣ менамоянд. аз он ҷумла бо дастгирии Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон ки парастдори марказ мебошад, имсол низ мо ният дорем бо иштироки олимони хориҷӣ як экспедитсияи муштараки байналмилалӣ ба минтақаҳои Хатлон, Сухт ва ноҳияҳои Тобе экспедитсия ташкил намуда зироатҳои ғалладонагӣ, лӯбиёдонагиро ҷамъоварӣ намоем ва миқдори захираҳои генетикиамонро зиёд намоем. табиати Тоҷикистон тӯли солҳост ки аз ҷониби олимони гуногуни ҷаҳон омӯхта мешавад ва муайян ҳам шудааст ки ҳеҷ як кишваре чунин табиат намунаҳои растаниҳои шифобахш ва меваҳои ширинро надорад. вале аз назар дур мондан ва ё беаҳамиятӣ ба меваву растаниҳо бар он меорад то қадри маҳсулоти ватанӣ на танҳо берун аз кишвар, балки дар дохил низ коста гардад. дар аксар ҳангом ворид гардидани меваҳои шаклан зебо аз хориҷи кишвар мақоми меваҳои ватаниро бо ҳама таъму фоидабахшӣ аз назар дур мекунанд. мевои гибридӣ мевои маҳаллии тоҷикии мо агар 1 кило севи тоҷикиро бихӯрӣ, 1 хӯбча гибрида бихӯрӣ, 1 килои ҳами 1 хӯбчаи ҳамро дар бар мегирад, барое ки аз ҷиҳати экологияи севои мо тоза
барои манфиати одам бисёр фоида дорад. Ӯ бошанд таъм дар сифат хушрӯана, лекин дар таъм чиз ягон фоида надорад. аз ҷиҳати сифат ки сифатнокишон хуб ай, ин чизои моро ӯ қадар дар назар намегирам. Барои ҳамин мо аз мардум эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳамин чизои қадимаи севои бобогиву ҳамин шафтолуву оличаву помидору бодринг, тарбуз, харбуза, кадову, гандум, ин гибритое ки меоянд дар оянда ягон чиз барое ки ё сифаташон хуб астен, лекин дар оянда зараровар астад. ба ҷои ё айни гандумои маҳаллӣ, айни кадову чизи чора истифода баранду ҳозир ҳамин чиз бисёр шида астем, лекин касалӣ бештар. Барои чӣ? Барое ки ҳама ё химиката. имрӯз дар қатори олимони академияи кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон дигар муассисаву ташкилотҳое фаъолият мекунанд ки мақсади ҳифзи тухмиҳоро ба роҳ мондаанд. дар ин коргузорӣ пеш аз ҳама таҷрибаи тамоми давлатҳо омӯхта мешавад ва дар шароити кунунӣ ки болоравӣ гармшавӣ дар тамоми сайёра дида мешавад, интихоби дурусти тухмӣ ба фоидаи аҳли ҷомеа мебошад. мутасаддиёни ташкилоти ғайридавлатии зан ва замин дар ҳамкорӣ бо олимони маркази миллии ҷумҳуравии захираҳои генетикии академияи кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт бештар занони фаъолро аз маконҳои гуногуни кишвар ҷалб намудаву муҳимияти масъаларо ба онҳо фаҳмонидаанд. мо вақте ки тухмиёи қадимаи мо аз байнро ба нестӣ оварданд, бо ташаббусу дастгирии ҷаноби олӣ ки соли 2018 то 21 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар деҳот эълон кард, мо як рӯҳу илҳоми нав гирифтем, чунки бисёри анъанаҳои қадимаи мо аз байнро ба нестӣ оварда буданд. Дар деҳот мо се гурӯҳи занҳоро ташкил кардем ки мо барои сафарбар кардани тухмиёи аз байн рафтаи маҳаллии худмон кӯшиши ғайрат карда истодем. чунки вақте ки мо рӯ ба гибритон меорем, ҳамаи мардум рӯ касалӣ шуда истоданд. барое ки аз ҷиҳати экологӣ тоза нестанд. меваҳову сабзавотҳои маҳаллии мо худмон аз ҷиҳати экологӣ тозаанд ва ба иқлими худамон мутобиқ карда шудаанд. ба ҳамин хотир мо ҳозир тухмиҳое ки аз байн рафтан истода буданд, мо ҳаморо аз сари нав аз маҳфузгарон бозгардонда истодаем ва дар ҳамин се гурӯҳ мо ҳамин тухмиҳоро кишт кардаем ки дар оянда мо бонки тухми худмона дар ноҳияи Муъминобод ташкил кунем то ин ки ба мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон дастрас намоем ва рӯ ба гибритҳо дигар наёранд. агар аз як тараф гуногунии биологӣ аз ҳисоби гармшавӣ ба назар расад, мушкилоти дигарро коргузории мутахассисон дар ворид намудани намунаҳои растанӣ ва ё буттагиҳои дигар кишварҳо ба миён меоранд. зеро ҳар як буттае ки ворид карда мешавад қодир аст то дар гуволӣ ва шукуфоии растаниҳои маҳаллӣ мушкилӣ эҷод намояд. тухмӣ воситаи асосии истеҳсолоти кишоварзӣ боқӣ мемонад. ҷумҳурии Тоҷикистон бо доштани миқдори ками масоҳати майдонҳои кишти зироатҳои кишоварзӣ мушкилоти минбаъд васеъ кардани заминҳои кишоварзиро надорад. ягона роҳе ки минбаъд мо метавонем амнияти озуқавории кишварро таъмин намоем, истеҳсоли тухмии хушсифат, доштани навъҳои ба шароит мутобиқ ва дар ҳамин шароит хуб инкишофёбанда ва устувор мебошад. аслан дар натиҷаи эволюсия ана ҳамин тухмиҳои маҳаллӣ, навъҳои маҳаллӣ ба шароити минтақаи гуногуни ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқ шуданд ва онҳо метавонанд ки дар ҳар гуна шароит потенсиали маҳсулнокии худро нигоҳ доранд. имрӯз дар кишвар чун дигар минтақаҳои ҷаҳони муосир ташкили бонкҳои тухмӣ лозим меояд. бонкҳои тухмии ҷамоавӣ ин асосан пажӯҳишгоҳҳои ғайрирасмие ки дар сатҳи маҳаллӣ идора карда мешаванд ва вазифаи асосии онҳо нигаҳдории тухмӣ барои истифодабарии маҳаллӣ мебошад ки астан ин гуна маконҳоро мардуми маҳаллӣ идора ва соҳибӣ мекунанд. онҳо бо номҳои мухталиф маъмул ҳастанд: бонки генетикии ҷамоавӣ, хонаҳои деҳқонии тухмӣ, ҷойгоҳи тухмӣ, маркази боигарии тухмӣ, гурӯҳҳои нигаҳдорандагони тухмӣ, захираи тухмиҳои ҷомеавӣ, китобхонаи тухмӣ ва захираҳои маҳаллии тухминигаҳдорӣ. аслан ландшафтҳои кишоварзӣ ва ландшафтҳои табиии мо бинобар сабаби ноҳамвориҳои релеф, хеле мураккаб будани релефаш хеле гуногун ҳастанд ва маҷмӯи гуногунии табиӣ ба сари ҳар қадам, сари ҳар як минтақа тағйир меёбад.
дар ҷумҳурӣ сари ҳифз намудани захираҳои генетикӣ, олами наботот, навъу намунаҳои маҳаллие ки таърихи баъзеи онҳо таърихи ҳазорсолаҳо ва бештар ин ҷониб дар ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода ва рушд ҳастанд, вуҷуд дорад. Маркази миллии захираҳои генетикӣ назди Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон махсус ба хотири нигоҳ доштани ҳамин навъу намунаҳо таъсис дода шудааст ва имрӯз сари ин масъала корҳоеро анҷом додааст. аммо таъсис додани бонкҳо, марказҳои нигаҳдории тухмӣ дар худи маҳал барои худи ҳамон маҳал хеле муҳим аст, то дастрасии деҳқонон ба навъҳои дар ҳамон шароит устувору мутобиқшуда бештар ва осонтар гардад ва барои марди деҳқон пайдо кардани тухмиҳои дар шароит мутобиқ душвор набошад. мо бояд ки дар оянда як коре кунем ки тамоми мо тухмиҳое ки аз байн рафтаанд ҳамнаро ҷамъоварӣ кунем ва бонками захираҳои генетикӣ ворид кунем, оно тадқиқотро гузаронем ва ми бойгари миллии худамонро мо бояд ҳифз кунем. маълум гардидааст ки тақрибан мо чанд намуди манамин тухмиҳои маҳаллиро аз даст додаем? алалхусус дар тамоми манотиқи Тоҷикистон мо экспедитсияҳои байналмилалии қариб 18 гузаронида шуд ва аз он ҷумла 11304 навъу намунаҳои миллии тоҷикии худамонро ҷамъ овардем. Аз он ҷумла 26 наве ки умма дар давраи шӯравӣ кишт мекарданд, васеъ истифода мебурданд, аз даст рафта буд солҳои 35 то 37. ҳамнаро баъди ба даст овардани ҳамин истиқлолият ва кофтков кардани адабиётҳо доир ба навъу намунаҳо дарёфт кардем ва дар кадом минтақа онҳо пеш кишт мекарданд бо дастгирии экспедитсия онҳоро барқарор кардем. 26 навъҳои асосӣ ки ҳозир бо онҳо корҳои илмию тадқиқотӣ рафта истодааст. имрӯз дар тамоми минтақаҳои кишвар муайян намудан мушкил нест ки чанд даҳсола пеш кадом намуди донагиҳо мерӯиданду имрӯз онҳо нестанд. ҳамзамон намунаи меваҳои ватанӣ низ дар даҳсолаҳои охир бо кӯчат намудани намунаҳои нав тағйир ёфтааст, вале барои ҳар як макон намунаҳои тухмӣ ҳамчун бойгарии миллат ба ҳисоб рафта, ҳифзи онҳо барои рушд ва дурнамои зиндагии мардум лозим аст. зеро пешгӯӣ кардан мушкил нест ки навъҳои бегона то кадом ҳангом дар шароити Тоҷикистон мерӯянд, вале тухмиҳои ватанӣ зодагони ин сарзамини зебоянд ва дар ҳама ҳангом мешукуфанду диёри моро зебо мекунанд. имрӯз дар ҷаҳон тағйирёбии иқлим, раванди тағйирёбии иқлим рафта истодааст ва дар ин раванд Тоҷикистон низ бетаъсир намемонад ва зиёд шудани гармӣ ба нестшавии растаниҳо, зироатҳо оварда мерасонад. Масалан, агар гирем барои офариниши, барои ихтирои наве ки аз ҷиҳати гармӣ ё ба гармӣ устувор ё ба касалӣ устувор ё ба ҳашарот ва дигару дигар мутобиқ бошад, мо сараввал бояд сарнасл дошта бошем. сарнасле ки ба ҳамин мутобиқ бошад. ба ҳамин хотир растаниҳое ки дар маҳалли ҷои зист ё дар минтақаҳои баландкӯҳ ё водигиҳо мерӯянд, ба ин мутобиқ ҳастанд ва мо ҳамчун сарнасл метавонем инҳоро барои ихтиро ё офариниши навъҳо истифода барем. ба ҳамин хотир мо корҳои илмӣ таҳқиқотӣ гузаронида ба селексионерон, ба хоҷагиҳои алоҳида пешниҳод менамоем ки навъҳое ки ба ин гуна шароитҳо мутобиқ ҳастанд офаранд ва дар таъмини амнияти озуқаворӣ ҳиссагузор бошанд. имрӯз дар шароити рушди илму техника дар ҷабҳаҳои гуногун, дар офариниши навъҳо, дар селексияи зироатҳои кишоварзӣ, гибридҳо аз қувваи гетероз истифода карда гибридҳои хеле маҳсулнок истифода карда истоданд. гибридҳо алиқан бе ягон муҳоббат нисбат ба навъҳое ки дар истеҳсолот ҳастанд ва навъҳои селексионӣ ҳастанд ва навъҳои маҳаллӣ ҳастанд хеле ҳосили баланд доранд. аммо вақте ки гибрид ба истеҳсолот ворид мешавад, вақте ки деҳқон бевосита бо гибрид сару кор мекунад, навъҳои маҳаллӣ фаромӯш мешаванд ва оҳиста оҳиста хавфи аз байн рафтани навъҳои маҳаллӣ хеле зиёд мешавад.
بسیار نفع محلی ما این روز پیدا کردن بسیار نفع محلی که یک مدت پتانسیل خیلی بلندی حاصل ناکی داشتن دیده می شود. به همین خاطر وظیفه این بانک ها باقی میماند که همین نفع محلی رو نگاه دارند. هنگامی که تخمی یا رستنی درخت وارد می شود باید در یک مدت معین آموزش گذرانده شود که به مطابق بودن آن به شرایط اگرواقلیمی تاجیکستان باید مطابق باشد و این مطابقی به آن امکان می دهد که از جهت حاصلناکی نیز یک نظررس باشد. به همین خاطر ما علمان ساحه حرکت می نماییم که نوهای محلی برای سلکسیوی وطنی نوهای نو اختراع کنیم و به قدر امکان برای تامین امنیت آذوقه‌واری که از جهت اکولوژی تازه دسترس می باشد به مردم محل رسانیده شود و اینها استفاده برده توانند. نقش تخمی در استحصالات کشاورزی به خصوص نوهای پرمحصول و نوهای محلی مهم ارزیابی می شود. وقتی که اکادمیک واویلوف هنگام تأسیس اکسپدیسیه ها به تاجیکستان آمد و شرایط اقلیم تاجیکستان را آموخت و گوناگونی های بیولوژی جمهوری تاجیکستان را دید، گفت که تاجیکستان در بین دولت های آسیای میانه با داشتن گوناگونی بیولوژی خود فرق میکند. برای رشد کشاورزی تاجیکستان تغییرات زیاد لازم نیست، فقط تکمیل دادن نوهای موجوده کفایه است که ما ساحه رستنی پروری اون را درست برآوریم. افتخار اساسی عالم نباتات تاجیکستان لاله به شمار می رود. امسال ما این گل زیبا را در تمام منطقه های کشور می بینیم و خوشحالی می نماییم. اصلا آن در منطقه های بلندکوهی تا 4000 متر از سطح بحر، در جایهای سرنم، مغزارهای دشتی و دشتهای کمرستنی می روید و دامن دیار ما را دیدنی می سازد. تاجیکستان مرکز معمول مختلف بیولوژی بوده، مکان پیدایش زراعت‌های گوناگون، دانگی‌ها و گیاه‌های شفابخش میباشد و چون صاحبان این دیار ما وظیفه داریم تا این طبیعت را حفظ نماییم.